мо дар рӯзи равшан осмони ситоразорро мебинем. Соат 10 мебошад. агар ин гуна осмони ситоразор ва бурҷҳои ситораҳоро дидан хоҳед, пас ба планетарий ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ ташриф оред, зеро ин планетария дари худро боз кардааст. планетарии Абумаҳмуди Хуҷандӣ дари худро дигарбора баъди насби таҷҳизоти рақамӣ боз кард. Аниқтараш намоишгоҳи рақамии планетария насб шуд ва дигарбора ба фаъолият шурӯъ намуд. Акнун меҳмонон, сокинон ва наврасон метавонанд осмони ситоразору бурҷҳои осмониро тариқи таҷҳизоти рақамӣ тамошо кунанд, зеро барои ин шароит вуҷуд дорад ва мутахассисон омодаанд ва ҳар нафар аз ҷирмҳои осмонӣ маълумоти муфассал диҳанд. Ҳасан Юсупов, муовини директори планетарий ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ, мегӯяд планетарий кӯҳна, ки дар мавзеи бозори Панҷшанбе қарор дошт, аз планетарии имрӯза фарқ дорад. фарқият дар он аст ки дар он ҷо дар бовоситаи аппарати дастгоҳи сейс асосан дар бори бурҷҳои ситораҳо ва умуман ҷойгиришии ситораҳо дар осмон маълумот дода мешавад. дар ин ҷо тариқи анакнун асаби он ки техника тараққӣ кардагӣ ба тариқи намоишҳои рақамӣ цифравои 3D мегӯянд, зиёда аз 30 филмҳое ки бевосита мо аз тарафи давлатҳои хориҷӣ мо тибқи шартномаи баста шуда ба мо тариқи интернет ҳамин намоишгоҳҳои аз тарафи илмӣ маърифатӣ пешниҳод карда мешавад. ана ҳамин филмҳо сар карда аз коинот то системаҳои офтобӣ, то астероид, то метеоритҳо, умуман дар бораи коинот наворҳо пешниҳод карда шудааст ки вобаста ба категорияи толибилмон ё ин ки вобаста агар кӯдакон бачаҳои кӯдакистонҳо биён ҳозир шаванд, агар инҷанда мултфилмҳо ҳаст ки вобаста ба анами коинот, ба системаи офтобӣ барои онҳо намоиш дода мешавад ва барои синфҳои болоӣ бошад, бевосита онҳо ки дар синфҳои 9, 10, 11 астрономӣ асбоб кардан аллакай маълумоти умумӣ доранд. филмҳои астрономӣ дар бораи коинот, дар бораи системаи офтобӣ, сайёраҳо, ҷирмҳои офтобӣ, ситораҳо маълумот пешкаш карда мешавад. намоишномаҳои планетарии Абумаҳмуди Хуҷандӣ ҳамарӯза соати 10 ва 14 ташкил карда мешавад ва он аз рӯи дархости муроҷиаткунандагон сурат мегирад. дар як вақт метавонад то 60 нафар осмони ситоразорро тамошо намояд. аз рӯи нақши планетария дар ҳамин муассисаҳои таълимӣ ҳозир наздики шаҳри Хуҷанд, ин мактабҳои шаҳри Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббур Расулов ва Бӯстон пешниҳод карда шудааст ки хонандагон аз он ҷо омада ваҳои аз рӯи дархост ё аз рӯи пешниҳоди планетария намоишҳои осмони ситораро тамошо кардаанд, илмиро. ва барои шаҳрвандон бошад, дар ин ҷо мо дар тахтаи эълонҳо навишта шудааст ки метавонанд дар соати 10:02 шаҳрвандон ҳозир шаванд. асаби он ки дар вақте ки планетарии рақамӣ фаъолияти худро оғоз кард, барномаҳо маблағӣ буда, аз 30 нафар камтар агар мо намоиш дим, агар ин намоиши мо ба тариқи зиён ба намоиш меравад ки ин барномаҳо маҳдуд аст, як шумори муайян аст ки мо бояд харидорӣ намоем. нархи чиптаи воридотӣ ба планетарии ба номи Абумаҳмуди Хуҷандӣ барои кӯдакони то 18 сола 5 сомонӣ, барои калонсолон 10 сомониро ташкил медиҳад. бар ивази 5 ва ё 10 сомонӣ давоми 45 дақиқа чанде аз мафҳумҳои илмии астрономиро дар амал аз осмони ситоразор тамошо намуда дониши худро баланд месозанд. тамошои осмони ситоразор тариқи таҷҳизоти рақамӣ лаззати дигар дорад, мегӯянд мутахассисон. барои калонсолон 20 сомон ва барои хурдсолон 10 сомон буд ва ҳангоме ки мо ин маблағҳоро мо пешниҳод кардам, мо гуфтем ки аз шароити ки имрӯз шаҳрвандони мо, хонандагони мо ин хел маблағҳои калонро қонеъ кардан ба мушкилӣ мекашанд, мо хоҳистем ки 50% ақлан маблағҳоро арзон намоем ва ҳоло бошад аз тарафи тасдиқшудаи ва зидди монополӣ мо 5 сомон барои ҳамаи хурдсолон, мактабхонони хурдсолон ва 10 сомон ба ҳамаи калонсолон як нархи муайян карда ки метавонанд хонандоне ки то имрӯзе ки хонандагон ворид шуда истодаанд, ҳамашон бо мо шароит додастем ки на балки тамошо кунанд, инчунин бо телефонҳои мобилии худ халал нарасондан ба барнома намоиш ҳам гирифта истоданд ки ин боиси зиёд шудани хонандагон хоҳишмандон шуда истодааст ки ин як намуди боз як хурди худамо ки гӯем як реклама бар ин шуда истодааст. барои ҳамин
планетарий ба номи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ ба микроноҳии 32-юми шаҳри Хуҷанд кӯчонида шуда ба таври замонавӣ дигар бора бунёд гардид. Шура аз соли 2020 бинобар корношоям будани таҷҳизоти сейзки осмони ситоразоро намоиш медод, фаъолияти намоишгоҳи он муваққатан боздошт шуда буд. Вале соли 2022 дар планетарии замонавӣ намоишгоҳи рақамиро насб карданд, ки он боиси ба замони муосир ҷавобгӯ гардидани планетарий ба номи Абу Маҳмуди Хуҷандӣ гардид. Аз ин пас ҳар нафар бар ивази 5 ва ё 10 сомонӣ метавонад тариқи 3D осмони ситоразоро тамошо карда ба суолҳои худ посух гирад ва ё фанни нуҷумро чуқуртар омӯзад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.